Салом, духтаро, чӣ шумо ҳаматон назми саломатиятон аст. Инҷа ман вай «Детский мир» заказ карда будам. Детские вещи омад. Посмотрим. Вот такую футболочку заказала. Это дочке старшей моей. Так, вот нархаш. 299. Так, повесим сюда. Ну, это носочки. Барои писарчам. Барои духтарчам ҳардушка. Это что такое? А, да. Двоечка, да? Барои писарчам. Я шикаста. Ладно. Так, это футболочка. Барои писарчам. И набор шортик. Заказ кади шортика шаму. Кажется, шортика чуть позже мебиёд. Бегон второго. Так, все оставляем. Это убираем. Это тоже носочки. Сколько носков. Сколько бы я ни заказывала, все равно мало. Это что такое? Все, что ли? А, и футболочки. Барои. У нас 499 нархаш. Вот такая вот. 499. Это не тебе, София, это моя одежда, говорит. А, вот это тоже прикольная футболочка. Нам ҳардуш ино 499 рублей. Инаш чанд? Инашам где-то хеле примерно. Ина ҳоиди бо шортикаш мебиёд. А к этим футболочкам обычные черные шортики. Все. Мы готовы, да, Тоҷикистон ба? Все. Мне кажется, если что-то надо, а, унҷа базар мехарим, да? Духтара, мондаги заказам омад ҳозира как. Хеле футболочки заказ кардаги будам ку вай дафъа. Точно такой же заказ кардаги будам. Маъқул шуд ман бой, лекин вай большемерка будааст, поэтому духтарчам пӯшид, вай духтарча калоним. Инаша бо писарчам ба 98 заказ кардам. Вай дафъа ман 104 заказ кардаги будам. Вай духтарчам пӯшид ҳозир. Вот, это тоже убираем. Инаш баям шортикчаи вай бермуда чайку. Сиё. Тоже инкати нормально все будет смотреться. И наш духтарчамба. Вот такая вот футболочка. Рубчик. Материалаш нас. Так, это тоже я гора гирон мебарим. Вот это вот самейки. И наш 74. Мани аз ин заказ кардаги будам ку дафъа. Ва яша 80 заказ карда будам, слишком калон буд. Гирифта мондам. Вот. И наша размере майдатарша, потому что скидка шудаги буд. Вот, заказала, да, здесь 149 рубль. Нашам 74, ҳардушам 74 размер. Так, еще что? Это что такое у нас? А, эти лосинки. Софийки лосины вот такие. Рӯи ҳавлиҳова давдави када гаштанаш, агар ки гарм набошад, может быть, гарм мешад, мен намедонам, но, возможно, там по вечерам мумкин ки дар кор что монад. Вот. Нашам арзон что будет. Так, тоже убираем. Вот шортики. Они бывают футболка, че шортик чаш. Хорошенькие шортики. Чам 600 рублей. Шортик че футболка. В принципе, нам можно дигар футболка чошки, я посчитаю, например, футболка че синяя или же сиё, либо просто белая футболочка. Так, убираем вешалку. Такие вот резиночки с подхарчомба. Манайн бутылочка чисто просто вайба гирифтам, чтобы вайба равим. Ну, ягон тар бутылка истифода намебарад бачаҳои ману, лекин взяла такие самые арзон таракоша барои посадка, чтобы гӯшташ маҳкам нашад, чтобы они пили из бутылочки. Сета гирифтам, да, аз ҳамин хелак. Инаш малича духтарча хурдим буда вот. Еще сыну тоже такой же. Все? А, это еще футболочка. Барои духтарчам. Вот. Ҳамаи ҳамин заказо ҳозир ман пеш аз ин бо нишон додаги будам ку. Ҳама ҳамино 4200 шуд полностью все. Вот смотрите, сколько тут всего. Дута вот такой вот слипик. Так, мана ин футболка чашкати бо дута дига футболкачаи пальмочка дор. Духтарчамба сета футболка шуда, розовый рубчик ин бо вай фисташковый, сета бутылочка вот такие вот. Что-то еще там было. А, футболка сафед и вот резиночки. Все, да, или что-то еще было? А, лосины, вот лосины сами Софикины. Я думаю, что отлично. Вай дафъа заказ кардаги ман примерно чору чанд штаги буд. В основном вай духтарчама буд, духтарча хурдима буд. Ҳозир ҳар ду инам почти что басар кардам, лекин бо мананда намедонам чанд қадар ба ещё Вайлдберризанда истодааст заказои ман. Бояд вот завтра, у мужа выходной, завтра рафта а Вайлдберриз бо чизо дар кори мо мегираму. Там тоже сандалики. Чего? Чего заказ кардаги ман, ҳозир вам скажу. Унҷаам бисёр чиз заказ кардагӣ рафта. А, сумочка, вот сумочка в дорогу аст, бутылочка мемондаги, сумочка, там салфетки, вот это все, чтобы бошад, удобненькая сумочка бошад. А, подушечку взяла еще барои гардан бомондан, подушечка, сумку взяла и вот такие вот сандалики барои писарчамам, барои духтарчамам. Мана хеле, духтаром, красота же. Агар равам, агар ки тоғри биёд размерош, если все там удобно, то забираем. Ман бро дутаи размер заказ кардам. И еще дочке заказала мана хел туфлича. Бай. Вот такие туфельки, вай. Набин, вот. Красота. Рафта мегирам, худо хоҳад. Что еще заказала? Все, ин духтарчаи хурдин ба заказ кардам еще, вай. Сандалики тоже такие же, вот такие вот. Что еще? Вот такой вот свитшот заказ кардам. Ҳардуш ба писарчам, духтарчам баям одинаковые. Все, кажется, там шортики, сандалики, больше пару размерчиков. Тамом. Готовы. Надеюсь, что... Апо, хоҳарони азиз, мехоҳед, ки аз хона набаромада пулҳои калон калон ба даст оред? Компанияи Фаберлик ин қадар имконияти калон додагӣ аст барои занҳо. Духтаро, агар хоҳедтон, ки шумо командаи беҳтарин ба дохил шаведтон, аз хона набаромада, баробари кӯдак нигоҳкунӣ, баробари корҳои хона, агар ки калон калон маош гирифтан хоҳедтон, ҳамин номераи ватсапи ман, духтаро, ин ватсапи худи ман аст. Ман ба шумо корро мефаҳмонам, шумои дастгирӣ мекунам, ки ба маошҳои баланд баромада расед. Шумоям, духтаро, шумо дар ба дар намегардед. Духтаро, мисли пешина шумо кӯча ба кӯча маҳсулоти Фаберлика гирон гаштанда дар кор нест. Ҳамаш аз хона набаромада, духтаро, ҳамин ватсап кати мо ба шумо суҳбат карда, дӯстона қатитон суҳбат карда, ёд метиҳем кора. Ягон хел маълумоти олӣ лозим нест, донистани забони русӣ лозим нест, дар ба дар гаштан, кӯча ба кӯча баромадан дар кор нест. Фарқаш нест, ки шумо дар кӯча зиндагӣ мекунед. Муҳим телефон дошта бошед, дар телефонатон интернет пайваст бошад, шуд. Мо дига ҳамаш ёд метиҳем ба шумо, чӣ гум, дӯстӣ пайдо мекунем. Ягон вақт, духтаро, шумо миёни раҳба намемонед. Вақте ки мо шумои номнавис мекунем, ҳатман шумо бо командаи мо, бо ҳамроҳии командаи мо ба маошҳои баланд баромада мерасед. Халос, духтаро, раҳмати калон барои таваҷҷӯҳатон.